قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني. ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз мехоҳам шуморо боз бо як канали бонои тоҷики худмон шинос кунам ки номи каналшон вкусная кухня. дар каналшон ин хоҳари азиз тамоми пухтупаза бо тамоми нозикиҳояш фаҳмонда нишон додагиянд. духтаро ҳатман дарои хоҳарҷона дастгирӣ кинен. аз даромада обуна шидантон пушаймон намешен, барое ки беҳтарин пухтупазҳоро мебинен дар иҷа. тамоми намуди пухтупазҳо ҳастад дар канали хоҳарҷон. ҳамаи пухтупазҳои и хоҳарҷон ба дараҷаи олӣ шаед. дӯстони азиз, чӣ намуди пухтупаз дар кортон бошад дар ҳамаи канали хоҳарҷон дида метонен дӯстони азиз ва ҳатман барои наздикони худ тайёр мекунен. беҳад канали ҳамаи хоҳарҷон мада маъқулай, пухтупазҳояшон ҳамаш ба дараҷаи олиай. беҳад ман ба ҳамаи каналҳои бонувони тоҷикӣ ки пухтупаз доранд мефахрам, барое ки пухтупазҳояшон ҳамаш ба дараҷаи олиай. биен ҳама каса ҳамаи бонувони тоҷики худмона дастгирӣ мекунем, барое ки ҳамаи наворҳои ҷолибшон барои моай. дӯстони азиз, биен ҳама каса дарои ин обуна шавен. ҳатман аз номи канали ман салом расонен. дӯстони азиз, силкаи хоҳарҷона ман дар якум комментария закрепит карда мемонам. умедворам ки ин канал ба шумо низ писанд меояд. имрӯз мехоҳам бо ҳамроҳи шумо як намуд пичин тайёр кунам. барои пичини мо чӣ дар корай? барои пичини мо як дона тухм, як пачка разрехитель, орд, 100 грамм кефир, 60 грамм растительное масло, 60 грамм шакар, агар асал дошта бошен як қошиқча асал. апа хоҳарои меҳрубон, аз ҳамаи шумо ман миннатдорам ки канали мара дастгирӣ мекунен. боз канали духтароро ки ман дар каналам реклама кардаистам ва ёрам дастгирӣ мекунен. аллоҳи меҳрубон аз ҳамаи шумо розӣ бошад. ҳамаи шумо ҳастен ки апа хоҳарои меҳрубон канали мо пеш меравад. дина ман чӣ рафтам, духтур рафтам, ана поликлиника рафтам, полисома продлит кардам, хостам ба чанд духтуро запис кунонам. ана полиса гирифтам, оне ки духтурда запис накардам, гуфтам ҳоли як-ду рӯзи дига бестам, чӣ хеле ки да ман гормонални збой шидааст. чӣ хеле ки ман дар шумо гуфта гузашта будам ки дар қиртиқам аввал мара гуфтанд киста ҳаст, не ки рафтам ба фикрам ҳамаи узелам гӯшти зиёдӣ ҳай, ранги киста ҳай, ҳам хелим намедонам, ба фикрам калон шидааст. бояд ман рафта эндокринологда запис кунам. ана дина рости гап полиса гирифтам, гуфтам хай аввал як-дута кор марбут кунам, баъд чӣ мекунам? эндокринологда ба телефон запис карда намешава, ҳатман рафтан дар корай. ана ҳозир якум пушаймон шидам, чӣ ба дина ҳам поликлиникада будаму запис накунондам гуфта. ҳозир ба телефон акнун терапевтда запис кунондам, насиб боша мерам. хай баъд ай терапевт бо направление гирифта эндокринологда мерам. ай рӯзи ҳамин чим ина 17 рӯз гузашт, 17 ё 18 рӯз. ана сеюм теста мемонам, якта нишон метиҳад. барои ҳамин зиқ шидам. ана гормонални збой гуфта, ман барои ҳамин гуфтам. апа хоҳарои меҳрубон, ана ягонтатон хай медсестра врач бошен, ягон советам тиен, назди кӣ бурам якум запис кунону? даиҷа аз кефир бо хостам як шарлотка тайёр кунам. дӯстони азиз, барои шарлоткаи мо чӣ дар корай? 1 стакан кефир, 2 стакан орд, ним стакан шакар, 1 қошиқчаи майда сода, 3 қошиқи калон растительное масло, сев, 1 пачка ванилин, 2 дона тухм. шавҳарам мегӯяд ки
бихезанак мега ай ҳама хубаш платни бра мега платни мере ҳамаша ҳамин рӯз мисол ответшам метиана ҳамин рӯз мере ҳамин рӯз медрой хеле ки запис мекунӣ 2 ҳафта нигоҳ мекунӣ ана тои 2 ҳафтае худо медона барои ҳамин бихе бра платни рости гап худам ки кор накардаистам намехоҳам ки мисол платни дабрам барои ҳамин хай мерам ҳамин государственни поликлиникада запис мекунама хай ба ҳозирашда хонадам оста ҳамаи духтуро мегзарам. Я орзуе дорам ки ба худо рости гап ҳамин рӯз хеле ки беҳад зиқам мехоҳам ҳамин фарзандакома дар барам бигирам я қучоқшон кунам хай ба таваккулам ба худо. ҳар рӯз бачаакам занг мезана бачаам мега очаҷон кай билета мегирӣ рости гап беҳад зиқам барои фарзандома беҳад ёд кардам ҳамин рӯз рости гап беҳад дилам зиқай хостам каме қати шумо ҳамдардӣ кунам ман дар ҳаётам ай кӯдаком ҷудо шудагӣ набудам ҳамин зиндагӣ маҷбурам кардак хаям хе омадем қати шавҳарам ҳамон рӯзе ки омадан мо ҳеҷ ҳаётам намеброя ай ҳамон хона гирья карда буромадам то намерасӣ омадана гирья кардам духтарам қати ман 1 ҳафта гап назад барои ки ҷудо шудагӣ набуд бачаи майдаким 2.5 сола буд хай ӯ бозӣ кард гирья накард монда гай қафомон ана духтарчам хай калонак буд 5 сола буд беҳад гирья кард рости гап ай поҳом қапид ин рӯзо ҳеҷ ҳаёти ман намеброя худоҷон ин ҳаёт бефарзанд ягон маъне надоштай ҳамин шавҳармам дар барам боша лекин мехоҳам ҳар як овози кӯдакакома шунавам ҳар чизе ки мехӯрам бо кӯдакаком бихӯрам аҳли оиламон сарҷамъ аз ҳаматон бахшиш мепурсам хай камеам боша рози дил кардам апа охарои меҳрубон беҳад зиқ будам ҳамин рӯз худаш чанд рӯзаам хеле зиқ будам хай рости гап намехоҳам мисол қати очами хеле гапора гап занам гирья кунам очама зиқ кунам очам худаш касалай рости гап ҳар як проблемама намехоҳам хоҳарма бугум барое ки як хоҳар дорам қати ҳавай рози дил мекунем ростӣ намедонам ҳамин рӯз чӣ хеле шид дар ҳамин шумо ҳама гапома гуфтам ана ба фикрам ки хай шумо мара мефаҳмен ягон комментарие қабеҳ намешавад дар иҷа боша пироки маам тайёр шид дӯстони азиз то наворҳои оянда аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад насиб карда бошад дар влогҳои оянда ман шуморо зиқ намекунам